سلام بچه ها. بلیط های ارزان در عرکس مهاجر بود. دستیدانیا. سلام علیکم برادر عزیز، سلام علیکم با کل مردم غریب و کل نفرای تماشا میکنین. راستی آخرین ویدیو ما گفتین که نواشنیک بگی که آوازات بزیب میبیاید، مقصد آوازاتشون نمیفهمیم. با هم خاطر این نواشنیک گرفتم برادر عزیز. انشالله باز کار نواشنیکای نو میگیریم با دیستانسیونی. انا برادر عزیز این عین حال در ایرپورت ژوکوفسکی قرار دارم برادر عزیز. بلیط ها как всегда гуфтаючи нами номерои поёмдагида билетҳои арзон ҳаракат мекунем ба тамоми мардуми тоҷик, узбек, қирғиз, хулоса билет тамоми дунё ҳаста. ки ҷое ки мехоҳӣ дар нами номером занг бизан, дар ватсапм паспорта рӯи ки ҷош ҷа мегирем бародари азиз, беташвиш, бемалол. иншолло ҳаракат мекунем ки баъди 2 рӯз, 1 рӯз, 3 рӯз аэропортҳо биёему ана бародароро дастгирӣ кунем, мақсад ҳаракат кунем, регистрация бикунем, ҳаракат кунем, қатишон ҳамсӯҳбат шавем, ҳаракат кунем, қатишон видео кунем ки мақсад бародароро бизгаронем, каме ҳам бошад ёрдам кунем ай даст мо омадагиша. барои хабардар ҳазор раҳмат ба ҳаматон ки мақсад моро ҳурмат мекунем ва дастгирӣ мекунем. аз души ҳазор раҳмат ҳаматонда бародари азиз. як хоҳиш ҳаматон ами охирда мегӯям ки ҳамон лайка ва чӣ фикре ки дорин дар комментария бинависен. иншолло ана хабари хушие ки ай жуковский клубам ҳуй шидаг. иншолло рейсош бо беҳтарӣ барои одамое ки бедокументанд, иншолло ки хуби хуб мешавад. худованд ҳамата нигаҳбон боша. ҳар ки ҷое бошен набошен, ҳама вақт дуогӯи ҳамдигар бошен. аллоҳи меҳрубон ҳаматона барори кор бутаву соҳ саломат ба ватан пеши падару модару фарзандотон бирасен. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту бародарон ва хоҳарони азиз.